салом дӯстон, дар Арабистони Саудӣ хеле хушҳол аз он ҳастанд ки Роналдуро ба сафи якдаста аз ин кишвар ҷалб карданд. Директори варзишии дастаи Ал-Наср дар ин бора ибрози андеша карда қайд намуд ки овардани Роналдо танҳо таъсири нек дорад. Воқеан Роналдо рост гуфт ки Лигаи Арабистони Саудӣ дар оянда ба яке аз 5 мусобиқаи тоби футболи ҷаҳонӣ табдил мегардад. Агар Месси ҳам биёяд, ҷолиб ин ки Лигаи якуми Фаронса дар ин ҳолат мавқеи худро аз даст медиҳад ки бо ҳамаи ситораҳои футбол дар мавқеи охири топ 5 лига ҷо гирифтааст. Аз мавзӯъ камтар дур рафтем, лекин дар хабар ҳатман пурра шарҳ медиҳем ки директори дастаи Ал-Наср чӣ гуфт ва хабарҳои дигарам пешниҳоди шумо мешавад. Фақат як лайки қиматбоҳи худро гузоред. Тамом. Тамошои хуб барои ҳамаатон. дар ин маврид топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳое интизор мебошанд. Манчестер Юнайтед ки бе Каземиро ба худ монанд нест, Эвертонро пешвоз мегирад. Челси ба меҳмонии Вулверхэмптон меравад. Реал дар Сантьяго Бернабеу Виларреалро интизор аст. Ал Латсио қувваи худро бо Ювентус месанҷад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастовод тайёр карданд? Тамошои бозиҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Челси ҷустуҷӯи сармураббии навро идома медиҳад. Омадани Лемпард маънои онро надорад ки ӯ ба муддати дароз дар Лондон кор хоҳад кард. Таъини ӯ танҳо ҳалли вақтинаи масъала аст. дар охири мавсим шартномаи Челси бо ин мутахассис ба анҷом мерасад. Номзадон зиёданд, қисми бештари онҳо шуморо медонед, вале шумо тасаввур карда метавонед ки Карло Анчелоти ба дастаи Челси ояд. Агар фаромӯш карда бошед, ӯ замоне дар ин клуб кор мекард ва фаъолияташ бад набуд. Роман Абрамович чун дигарон ӯро ҳам аз вазифа пеш кард, вале мухлисон он вақтҳоро ҳамчун марҳилаи хуб дар таърихи дастаи шаҳри Лондон дар хотир доранд. дар обороти дастаи Челси нафароне пайдо шуданд ки тарафдори овардани Анчелоти ба даста ҳастанд, вале қарори асосиро Тод Боули мебарорад. гуфта мешавад ки ба соҳибмулки нави Челси бештар Нагелсман писанд мебошад, аммо тарафдорони сармураббиёни дигар бар он назар ҳастанд ки Нагелсман маҳорати идора кардани ситораҳои бузургро надорад. яке аз сабабҳои барканор кардани ӯ аз дастаи Бавария ҳамин гуфта мешавад. Анчелоти бошад бо ҳама забон пайдо карда метавонад. ӯ бо футболбозони худ озодии бештарро дар майдон ва берун аз он медиҳад. шогирдонаш дар ҷавоб ба ӯ натиҷа меёранд. ба андешаи баъзеҳо дар Челси чунин мутахассис намерасад. яке аз ҳадафҳое ки Челси дар пеши худ мондааст, ин нигоҳ доштани Жоао Феликс дар сафи даста мебошад. барои боқӣ мондани ӯ дар ҳайат Челси омодааст ки Кристиан Пулишичро ба Атлетико бидиҳад. тавре маълум аст, Фелиш бозингари мадридиё мебошад ва ба таври иҷора дар Челси бозӣ мекунад. барои шартномаи ӯро аз Атлетико гирифтан ба Челси маблағ лозим аст. Пулишич маҳз барои арзон кардани нархи Феликс ба Атлетико дода мешавад. бозии футболбози португалӣ ба роҳбарият ва мухлисони Челси писанд аст. ӯ нисбат ба дигарон кӯшиши бештар мекунад. ҷаҳду талош ва меҳнати Феликс баръало эҳсос мешавад. яке аз хусусиятҳои хубе ки барои он Феликс қадр карда мешавад ва ҳамеша дар ҳаят ҷои худро пайдо мекунад, ин меҳнатдӯстии ӯст. ҳарчанд ки дар Атлетико ин бозингар мавқеи доимӣ пайдо накард, аммо тавонист дар ҳамин ҷиҳати бозӣ пеш равад. мадридиё ӯро аз Бенфика бо нархи 120 миллион евро оварданд. маълум аст ки роҳбарияти Атлетико кӯшиш хоҳанд кард то ҳарчи нархи гаронтарро барои ин футболбоз талаб кунанд. Челси бо дарки ҳамин масъала мехоҳад бо як тир ҳатто 3 нишон занад. якум, Феликсро ба сафи худ ҷалб кунанд. дуввум, аз Пулишич халос шаванд ва сеюм, барои ҳамаи ин пули кам сарф кунанд. дастаи Ливерпул дар доғи баргардондани собиқ бозингари худ Садио Мане ҳастанд. тибқи маълумото дар авзанаи тобистона футболбози сенегалӣ метавонад ба сафи сурхпӯшон баргардад. ин масъала айни замон дар сатҳи болоии Ливерпул мавриди таҳлил қарор гирифтааст. яке аз сабабҳои нокомии Ливерпулро дар мавсими ҷорӣ баъзеҳо маҳз ба рафтани Мане раб медиҳанд, аммо Юрген Клоп ба ин андеша розӣ нест. ӯ дар яке аз мусоҳибаҳои худ қайд кард ки Садио Мане барои мо бисёр футболбози муҳим буд, аммо ман гуфта наметавонам ки маҳз рафтани ӯ моро ба чунин буҳрон овард. дар вақти будани Садио Мане хати ҳамлаи Ливерпул воқеан бенуқс ба назар мерасид. дилхоҳ рақиб аз хати ҳуҷуми Ливерпул дар тарсу ҳарос буд, аммо ба андешаи Клоп метавон розӣ шуд.
рафтани Мане таъсири худро расон, аммо он ба ҳеҷ ваҷҳ омили асосии мушкилиҳои Ливерпул буда наметавонад. Мане дар Бавария аллакай як сармураббиро аз вазифа берун кард. Тибқи хабарҳои охир Мане ва Нагельсман бо ҳамдигар муноқиша карданд ва Нагельсман ба гапи Садио гӯш кардааст. Амал кардан тибқи гапи Мане дар назари роҳбарияти Бавария заифии сармураббиро нишон додааст ва барои ин ӯ аз вазифа барканор шуд. Агар Мане ба Ливерпул баргардад, аз ин бозгашт дилхоҳ мухлиси Ливерпул хурсанд хоҳад шуд. Вале суол ин аст ки худи ӯ мехоҳад ё ин ки не. ҷалб кардани Роналдо ҳодисаи таърихӣ на танҳо барои як даста, балки барои кулли футболи Арабистони Саудӣ мебошад. Инҷо гап на танҳо дар бораи як дастаи футбол ё футбол дар маҷмӯъ меравад. Гап сари кишвари мост. Овардани чунин ҳамлагар ба пешрафти тамоми соҳаҳо таъсир хоҳад дошт. Ин натиҷаи кори хиратмандонаи роҳбарияти даста мебошад. Ин ҳодиса нишон медиҳад ки кишвари мо ҳам аз дигарон дар масоили футболӣ ақиб мондан намехоҳад. Мо ҳам собит карда тавонистем ки ҳамқадами замон мебошем. Ин гуфтаҳои Аҳмад Алҳамдӣ, директори генералии дастаи Ал-Наср мебошад ки ба онҳо розӣ нашудан кори аблаҳона хоҳад буд. Ҳама медонанд ки Криштиану ба мисли 10 соли пеш натиҷаҳои афсонаviро дигар нишон дода наметавонад. Роналдо дар олами футбол чандин сол аст ки тренди асосӣ мебошад. Пайдо шудани симои ӯ дар дилху нуқтаи олам маънои ҷалби зиёди одамон мебошад. Дур рафтан лозим нест. Танҳо ҳаминро бояд гуфт ки Инстаграми Ал-Наср пас аз омадани Криштиану чӣ гуна пеш рафт. Дар замони муосир ин яке аз нишонаҳои пешрафти даста буда метавонад. Имрӯзо футбол танҳо туп ва майдон нест. ҳолатҳои берун аз майдонӣ ҳам таъсири бузург доранд. Масалан, имиҷи даста хоҳ-нохоҳ меин ба дастаи Ал-Насрро эҳтиром мекунанд. Бозиҳо бо иштироки ин тим куллан фарқкунанда аз дигар рақобатҳост. Футболи Арабистони Саудӣ то ин дам ба кам нафарон аҷиб буд. Пас аз омадани Криштиану мо ҳолати дигарро мебинем. Пеш аз 50 мамлакати олам барои чӣ ҳуқуқи пахши бозиҳои Премьер-лигаи ин кишварро гирифтанд? Аниқ ба хотири футболи ин минтақа не. Маъз Роналдо сабабгори он шуд ки кишварҳои зиёд футболи арабро дар мамлакатҳояшон пахш мекунанд. Гузашта аз ин Роналдо дар соли 2023 натиҷаҳои хуб дорад. Ба ҳамин тамом, боидам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.